пешниҳоди алоқаи ҷинсӣ аз як ҷавони 25-солаи тоҷик ба духтари 15-солаи рус, ки албатта ӯ ноболиғ буд, ва ҳамчунин латтукуби ин ҷавон аз сӯи шахсони номаълум, албатта ки онҳо рус буданд. воқеаро бифаҳмед ки ба хотири чӣ ин ҷавонро латтукуб карданд. Пас мушкили ҳал аст. Комментарияи мо дохил мешавем. Дар комментария ссилкаи телеграм-канали мо закрепит карда шудааст. Дохили ҳамон ссилка мешавем. Рост ба канали мо меравем. Дар он ҷо ҳамаи сабтҳое ки дар YouTube гузошта наметавонем, дар он ҷо бо пуррагӣ, бо далел мегузаронем. Албатта ки шумо хоҳед фаҳмид ки мақсад ва мавзӯи асосии мо дар чист. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. бар ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бигзор давлати соҳиби истиқлоли тоҷикистони азизи мо тинҷу ором, сулҳу субот поянда бошад ва бар пешвои миллат низ умри дароз, тансиҳативу саломатӣ хоҳон ҳастам. ростӣ вақте ин хабарҳоро, ин наворҳоро мебинем, бовар кунед ғамгин мешавем. албатта ин як чоҳе ҳаст ки ӯ духтарон бар мо меканад ва мо худамон ба пои худамон ба ҳамон чоҳ меравем. хуб дӯстони азиз, ба хотири чи ин ҷавонро латтукуб кардан. ин ҷавон 25 сола ҳаст ва бо ҳамон духтари 15-солаи рус ҳамсӯҳбат мешавад, шинос мешавад, ошноӣ пайдо мекунад ва чанд бор аз ӯ хоҳиш мекунад ки бо ҳам вохӯранд ва алоқаи ҷинсӣ кунанд. ва чанд борҳо мегӯяд ки ин духтар мегӯяд ман ҳоло ба ин кор нарасидаам, ман 15 сола ҳастам. ин ҷавон ҳам хирагӣ мекунад, мегӯяд ки ягон кор намешавад, дард намекунад. ҳам мақсад дигару дигар. мо инҳоро ҳамашро бо пуррагӣ наметавонем гуфта. навор гирифта шуд аз сомонаи иҷтимоии телеграмӣ Парвиз ТВ. ростӣ то дохили ҳамон сабтҳо нашавед, гуфтани мо бефоида ҳаст. мо фақат чӣ гуфта метавонем? ӯ ҷавонҳое ки дар Федератсияи Русия ҳастед, ба доми чунин духтарон наафтед. аз чунин духтарон эҳтиёт бошед. ин духтарон шуморо фиреб медиҳанд. ҳамин ҷавоне ки дидед латтукуб доранд, ин ҷавон ҳам бо ҳамин духтар суҳбат мекунад, ин ҷавонро меёбанд, латтукуб мекунад. баъд дар он ҷо менависанд ки таҷики. баъдан ин қадар корҳое ки мо мекунем, албатта ҳар касе ки бад аст, худованд ҷазояшро диҳад. аз ӯ мардуми рус шумо ҳеҷ гоҳ хайр интизор нашавед. ҳаст баъзеҳош ки инсоф доранд, имон надошта бошанд ҳам, вале ҳаст баъзеҳош ки аз саг дида пастар ҳастанд. ба хотири оне ки мо дидем чунин инсонҳоро. шуморо дар ин ҷо падару модар, бародару хоҳар, дигару дигар интизор аст. шумо меравед, ҳаёти худро бо ҳамин бозичаи духтарон мешавед, ҳаёти худро месӯзонед. шумо фардо зиндагӣ доред, бояд зиндагии шахсии худро созед. бовар кунед, мо ғамгин мешавем вақте ин хабарҳоро мешунавем. худоё, ӯ ғарибое ки дар ғарибӣ ҳастанд, ғурбат ҳастанд, кор мекунанд ба хотири як бурида нон, ба хотири як сомон, худованд ба касби корашон баракат медиҳаду соғ саломат ба ватан, ба назди падару модар гаштан насиби рӯзияшон мегардад. амин.